Ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, иштирокчиёни канали Экоҳаёт Биёгумuz Тоҷикистон ва тамошобинони аҳли ютуб, рӯзи ҳаркишон ба хайри шодӣ бод. Умедворам ки ҳама киса хубу сиҳату саломату хонободу хушбахт ҳастед. ҳамдиёрони азиз, сани имрӯз 26 майи соли 2025 мебошад. Чӣ хеле ки мебинед, айни ҳол дар вермифермаи Хуҷанду ҳамон яъне қарор дорем. ҷараёни рафти иҷроиши корҳо, яъне тайёркунӣ озуқаҳо, яъне озуқа порҳои нав омадагӣ, ҷараёни тайёркунӣ. Ин берактор мо нимаш хӯрда шудагӣ буд пурра, мана нимаш ба якбора ҳамроҳ карда истода аз пораи яъне ки нав буд озуқа тайёр карда, ҳардуша худохоҳ пайваст карда кирмошини тараф гузаронда истодем. Ин ящикҳо яъне барои кирмҳоро ҷудо карда аз як тараф ба як тарафи дигар бурдан, пахолҳо, пахоли биринҷ, яъне барои болашро рӯпӯш кардан, бочки 3 тоннагиамо унҷа ба 600 халта бандубаст карда даҳнашро дӯхта тайёр карда мондагӣ. мана ин озуқомаам олиҷаноб тайёр шудагӣ. Ароба яъне ки ҳамаи асбобу ускунаҳое ки барои коркард кардан поруро, яъне ки дар вермифермаон ҳамаш мавҷуд аст. яъне ки ин берактормаам озуқаш 100% тайёр. ин берактормаам 100% озуқашро тайёр кардем. худо агар хоҳад якта мана ин беракторомо кирмош мондагӣ халос ҷудо накард. кирмош ин тарафа мегузарад, қисмаш ин тарафа аллакай гузаштанам сар кардагӣ. мана когарамо кор карда истодам. худо агар хоҳад мана ин берактори 40 тоннагиҳомо болобам 600 халта бандубаст карда мондагӣ. ин берактормаам ҳозир худо хоҳад дуюм бора тагурӣ мекунем, яъне ки 10 сантиметри қиботи болашро пурра хӯрда тайёр карда биёгумузош тайёр шудагӣ. мана ин берактормаам ҳозир пурра тагурӯ карда истода. мана озуқаҳо ба дараҷаи олиш тайёр шудагӣ. ҳамдиёрони азиз, мана инам ҳозир худо агар хоҳад тагурӯша карда шуда истода, болашро бо пахолҳо рӯпӯш мекунем. пахол яъне ки ҳам намнокиро нигоҳ медораду ҳам салқиниро ва ҳам ҳамчун озуқаи иловагӣ барои кирмҳо медиҳем. мана ҳозир мебинем ки ку кирмҳо дар кадом ҳолат. ҳамдиёрони азиз, яъне ки қиботи болоинда кор кардани кирмҳои мо. мана ин ҳозир ман наздиктар кунам камераро. мана ин тухмҳояш, донуча. ин берактормо хато накунам ҳамагӣ 15 рӯз шуда халос. лекин қиботи болоиши бентон ҳамдиёрони азиз, яъне ки топ тоза биёгумуз кардагӣ. топ тоза сип сиё биёгумуз мисли клей аст. кирмҳои коркуниш. хуб, мана ҳозир мебинем бо ин тарафашро ҳам мебинед бародаро, мана қисми болоиҳош тоза хӯрда шудагӣ. яъне ки коркунӣ кирмҳои калифорния маманин тухмош беҳад тухми зиёд мондагӣ. мебинед чӣ хел зебо, чӣ хел чаққон кор карда истодам. бо дараҷаи аъло, яъне ки худо агар хоҳад ҳозир мана як тараф пурра тагурӯ карда рафта истодаем. ин ҳозир 40 сантиметр ин озуқамо ду қади семиблок мана тайёр карда, худо агар хоҳад мана инҷа бам кирмош гузаштагӣ. яъне ки мана кирмҳояш беҳад олиҷаноб. инҷа бам кирмҳомо гузашта. мана
کار و فعالیت سرکردگی. و این بود جریان رفتی اجرایشی کارها در ورمیفرمه خوجند دو. این درخت آلوچی انگورای همش با بیگموز من اینه برین برادران من تاب تازه بیگموز کرده شده که من از که ماشانه برین بینید شکینه ها با درجه الله کار کرده سولانه.